подписчикои муҳтарам, хуш омоде ба канали Хурик 90, яъне канали Хидм. Бародар, як чизи муҳимам гуфтам ба шумо бафаҳмонам ки пешаи чистона ба назди усто бурдан аввал хитон бикшоед. Барои чи? Имрӯз 5 та духовка омад. Ана дамбаншон хайли радиатор мисол мечтаву ки файлам хайли чизо буд. Ну причинёшон просто мелочь буд. Як фишкакошон кандаги просто штекер ам бех буромадаги. Ҳава я гуфтам ба шумо бифаҳмонам ки пешаи назди усто бурдан аввал хитон бикшоя бор бинен ҳамун причинае ки мелочай хитонам пайваст кунед. Бо мисол ҳамун чизи вазбина ба назди усто набаред. Метавонед ҳамин чиза хитон разбират кунед, хитон мисол бифаҳмед. Кадоме ки мисол конкретно безеб сутага ё канали мо дуроен ёд гирен ё мисол ба назди мо мисол биёрем мо таъмир карда бо хубушхати кафолатшхати метиҳем. Аввал мақсади видео ки пешаи усто бурдан аввал хитон чизотона бикшоед, плиткаи фарқ надорад чӣ чизе ҳаст ки ба таъмир ниёз дорад. Шояд ам мелоч боша хитонам метавонед соз карда дигар хизматона кардан мегирад. Хуб, ҳамин гуфтам бирасонам ба шумо. Раҳмат ки бо мо ҳастед. Канали мо Хурик 90. Зинда бошед.